дӯстони азизу меҳрубонам, пеш аз шурӯъ кардани влог мехоҳам ба шумо як канали Апаҷонмон тавсия бидим, барое ки канали дигарашона модари Тоҷик ТЖ буд ки онро фурӯхтанд ва канали нав кушодиянд. аз сабаби зарурӣ буд барои ҳамун каналша фурӯхт. Канали нав шукоидаи номи каналиш ҳаст Мад Одиночка. дар омада дастгирӣ мекунем, намехоҳад бишинад дар хона бо кӯдакҳо ва бо ҳамин роҳ мехоҳад пул кор кунад. ҳамин сабаб дар омада дастгирӣ мекунем. дӯстони азиз, субҳатон ба хайру шодӣ бошад. дӯстони азиз, дар иҷа боша мехоҳам саҳари ози кӯдакҳо хованд Сония қити фареза хованд. маҳваша ма бурда гусел кардам, фарикам бурда гусел кардам ва ёда саҳари тоқа тухмбирён карда додум ва мехоҳам дар иҷа камтарак питса пазам. як дона питса майдак бипазам, майда неву як дона питса бипазам, барое ки Сония дер мехезад, ҳам обед накарда мерава обедхона, барои ҳамун питса бипазам ба хуатарак кӯдак нағз медидагӣ. ба ҳамин хотир мехоҳам питса кунам. инҷа чӣ хеле ки дидестед ов, равған, дрож, намак дохтагиём, колбаса, сир, ҳамун чизое ки дар кор буд барои питса. мо ҳам хеле чизое ки меандозам, ҳамин қачи меандозам дар холодильник будай. гуфтам ки тезака гирифта тайёр кунам то бедор шиданашона. нем хеле ҳозир ҳамеша тайёр мекунам. маҳсулотро реза мекунам. отуну кардам дар лист мондам. бо нишон медиҳам ма хамира мекунам ба муддати ним соат места то дам гирифтана. ма маҳсулотро реза мекунам мешам. баъд дам ки гирифт, баъд чӣ мекунем, баъд тайёр мекунем. раҳмат дӯстони азиз ки бо мо ҳастед, моро дастгирӣ мекунед, дар комментария гапҳои хеле ва хеле хуб менависед. аз ҳама беандоза миннатдорам. худои ҳаматон розӣ бошад ки моро дастгирӣ мекунед ва умедворам ки то охир бо мо мемонед ва мо ҳам ба шумо пешкаш мекунем видеои ҷолибтар ва завқмандтар. намехел шурӯъ мекунам. тайёр карда шидам, бо нишон медиҳам. дӯстои азиз, намехел маҳсулотро хеле реза кардам. неҷа кетчупу майонез дохтам мешакам ва якум боре ки питса карда будем кати Сония, вақте ки чӣ хеле ки гуфтам ма Россия рафтагӣ будам. баъд Сония омадак баъди як ҳафта қатимон истод. баъд амуҷа гуфта ки шаварам гуфта ки чи ягон чи бупазед. гуфта ба Сония гуфта биё питса бупазем. гуфта ба ма гуфтам ма наметавонам питсара. аки шаварам переводчик буд, ма русиро нағз намедонистам. баъд гуфт ки хай Сония ёд метиҳата. гуфтам ки хай биё набошад мекунем. баъд чӣ кор кунем. гуфтем ба хай шаварам кор рафт, ба ҳардумон мондем. баъд питса пухтем ака ҳардумон. ба гуфта ки чӣ ку хамир ку. гуфта ба хамир кардем, ба як хамири калон кардем да. ба гуфтам ҳамин қамер кунам. ба ма дар телевизора дидагӣ будам, дар видео тамошо карда будам тина как мекунанд. ямози камтар ғавс омада. баъд гуфта ки ҳо. гуфта ба ғавсашо намеқӣ кардем чони нон. ба хамира кардем мондем. ба хай колбаса, сир ҳама реза кардем. ба гуфт бодрингам бигӣ. гуфта ба гуфтам майла. гуфтам ба хай бодринга гирифтем. бодринга вақте ки гирифтем мондем, калон реза кардем. ҳама чиро калон. гуфтам чӣ хеле реза мекунанд, якум нишон дода ку. калон кардем. баъд пухтем. хай баъд папашда мондем. иқа бегаҳ омада ба гуфт ки пухтед питса. гуфтем ма худам нахӯрдам. рости гап дилам накашид, намедонам барои чӣ нахӯрдам. ба омадак бега хӯрда гуфт ки питса тунук меша хамираш. гуфт баъд ма айно интернетам намедонистам. рости гап надоштем дар хонамон интернет. баъд гуфт ки ютуб да бизан мебуроя. гуфт ютуб тамошо мекардем. ма фақат дига чиё кино тамошо мекардам. ба ютуб да задам ки хай ба питса буромад чӣ хеле намудаш бифора ҳаста. ба хай дидем. баъд аямуҷа ёд гирифтем. то ҳозира Сония мега ки очаш якум бор чӣ хеле питса пухтем. мега ҳамин питса пухтани шидем. ҳамин гапа мега дар ёдаш истодагӣ да чӣ хеле питса пухтем. ма бо ёд додам. гуфта хандидам. мега ма худ мам наметонистум. некем ай пеш худам гуфтагиём мега
Ако медонистай ҳамун чӣ маҳсулото мераву намедонистай ки чӣ хеле кадан нархӯрай неки мада бо ёдодай ними хеле историяи питсаи якуми мо катисония ними хел хай ҳамаша мемонам бо дар духовка мемонам пухтак ба нишонид питсаи моам пухт ба мо иштиёи питса будаконе ки мози нахистан саат 10 шидестай خیلی پخته خیلی و مشتوی تام کسی خوردسته و شما مشتوی تام ما برای یک کار فریضه آمدیم سونیا رو تو مکتبش آوردیم انک میریم خونده فریضه جر نغز میبینیم دویدنش تا پرتاشیدنش میدوه با پرتاشید و گیری یادم درویم میگم در اتوبوس بریم نمیگم پیاده میرم زینب پیش سکنه تو صد برگ پیاده میرفتم این جای نغز میدیدگیش آمدیم جای گلا نرسی نه اونجا رو بیچه خوش رو کردیم ما روزم خلابا کدیده بودیم درنش اینم پری گل کردیم خوش رو شید بخه که اینجا کامera داره تو چی شدی؟ فریزه تو چی شدی؟ گفتم ما ایساد بار گود استال شدیم اینه چی خریدیم؟ نه آوتو بگیم تمام و دوستانی عزیز نم خیلی چورماز خریدم نصیب کرده باشه چی میکنم؟ پهلوه اگر نصیب باشه پهلوه میکنیم اینجا اینه خیلی نه کنفیت که мармалотай фариза оча бихарем гуфта ки фариза деяк харидам дӯстони азиз мехоҳам каме дар бораи чӣ гап занам камтар зиқ шидам ба хотире ки ҳамун вақте ки мо кормона буд кардем дар садбарг омада иста будем кати фариза ҳамихел афтоб гарма иҷа месӯзия ай тобистонда гарм шидай омадистем ман хеле тез омадистам ягон амихел и тарафу тарафа нигоҳ накардам қати фариза омадистам намедонам мардуми хумонда чӣ шидай мардода чӣ шидай намедонам баъдам як занак сатр кардагӣ хушрӯ занаки пӯшидагӣ нормална омад пешам омадаям дастам қапид гуфт 1 минут мумкинае шумора 1 минут мумкинае шумора гуфтам майла гап зан гуфтам фариза давидеста фариза гуфтам фаризаро пешам файро кардам ба гуфтам чӣ гапа гуфтам ба гуфт ки я ёрдам намекунӣ ба гуфтам я хизмат намекунӣ ба гуфтам чӣ хизмат боша аку телефонам дар дастам набуд даст пакет буд пакетам прозрачный буд вид набуд ба гуфтам мега телефон табида ягонҷо занг бизанам наким дар дасти худаш як телефон буд ба гуфт нав занг задиян ма гуфт нами додарма нав чӣ бурдиян чӣ гуноҳе када гирифтам алисо бурдиян шама бояд амуҷа бирам сум надорум гуфт ба гуфтам чанд сум бутем так агар ай худо зиёдӣ дошта бошӣ гуфт 3 сомон бутема ма то ҳаму ҷои ҳаму адрес додиян ма то ҳамҷаро бирам гуфт ба гуфтам майла шохӣ ба гуфта ки инами намо гуфтак илтимос буте гуфтак ами ба кори бад даст назанам рӯзадорум қасам хӯрдеса ки рӯза гирифтагим рӯзадорума унам мардак да пеши мардак буд нигоҳ кардам да пеши я мардак у хаустароштам нигоҳ кадаиста иша гуфтам ягон хиша ба гуфта ки унам мардак гуфтак гуфтам ки ягон сум буте раҳпулӣ кунам гуфта ки ягон саата биё қатим биҷои бира чи пули калон метим та якум ма хали чӣ накардам ҳанхоҳ да шок ғалтидам гуфтам чӣ эй мардум монда чӣ шуда боша аку мардака ба хали ба видиш буги ягон раиса ягон амихеле аку вай да 10 сум 5 сум хали проблема неста хам қабути яму занак брава корша буд куна вай илтимос кадеста ягон каси дигара пурсида боша надода боша уҷа занак набудам уҷа афтоб гарма чӣ хеле гуфтам фақат студентҳо будана амҷа як кема гузаштам баъд ба хайма додумша
ҳами пула додумша ами давид рафтак рост дар маршрутка шишма гуфтам ко аҳамият битем ами фреб мекарда боша гуфтам хай ҳастанам хеле занакое ки хай фреб мекунанд ягон хай намедонам фреб мекунанд гуфтам я аҳамият битем ку неки ба видиш ранги фреб мекардаги набуда хай босе равно одам чи хеле хеле нигоҳ кардамша давид рафт дар маршрутка шишт гуфтам ҳама қаб зиқ шидам як намуд зиқ шидам гуфтам наход ту барои 3 сум 4 суме ки дар ҳамо бояд бити ваям ту як фикр намекунӣ мардаки калона ҳечи надошта боша фарзанд дора вай худаш ҳечи надошта боша хайна фарзанд надошта боша апа хоҳар модар дора не ки ҳамо модара ба ҳамин кор даъват кардае ки ба як кори расвое ки ба пул медодаиша мура ҳам хеле одам ба ҳамо марди шидагишамо ба ҳамо чишам ҳами омадам зиқ шидам амуро гуфтам ки дар ҷои ман шумо мебудед чӣ кор мекардед ман просто фақат ки дар шок ғалтидам данам хеле чӣ хеле як бора ами гапҳои нафаҳмидагиро яке мефаҳмӣ ҳам хеле пула додам аму занакам хеле нигоҳ кардам давид рафтак ҳам мардака нигоҳ кардам агар мумкин дар ҷои ман ягон мардак ягон чӣ мешид мумкин аве рафта чанқа мезад ё ягон гиребонаш мегирифт ягон гапи ганда мегуфтша ягон ҷанг мешида ба хотири ами хай ман ки занакам ман зӯрам намераса гудак ман гирифтам омадам дига дар ҳамон троллейбус шиштам то хонаро чӣ хел омадам намедонам дар фикра вай зиқ шидам ана фикрҳои худтона бинависед ки шумо ами дар ҷои ман мешидед чӣ кор мекардед нем хел дӯстони азиз дар ин ҷо боша видеоро ба поён мерасонам то видеои оянда дар паноҳи худо бошед.